Salom, salom ba hamma kasa barodarjonim. Salom alaykum. Salom alayk aka kola. Wa alayka da salom. So'zi akajon, Xudo bashigir so'zanam kasa barodarjon. Salom alaykum, salom aka. Firuz wa alayka bar salom. Salom bra. Salom alaykum Rudrani. Salom, salom alaykum. So'zi aka, Xudo bashigir mesa ko'rib ba. So'zi aka ba pesh so'zi salomati خوب aka. Chon dar brat, salom alaykum, salom aka kola salom ba. Xudo shirin. Gap to nadarom hamma kasa bacho chosh. Salom alaykum aka. Zinda boshin aka, salom alaykum. Boytun chishid bra. Beshdi. Salom alaykum. Bezor kadi. Khay nadaro khi bezor kadam shumrajon. Koru borot so'za aka. Shukrona Alloh barodarjono dolgu bo'lsin. Amimruz avans dodem inshaalloh kora boyad pago diga sar kunam. Namaskar tamim mekunam Ramazon kataka. Ramazoni hammatun muborak barodarjono. Salom alaykum nazm shuma kora so'z. Xudo bashigir mesha aka shumus. So'zi shukri Alloh salom alaykum aka. Ona ne Xudo bashigir so'z. Salom alaykum aka. Wa alaykum assalom sheri Alloh so'zi خوبه. Mondoi Ramazon rahmat shuma dam sherina. Hame efira pabratski padilica knen. Axdorangi kines seriali turki shide kor dori aka. Boy kaymesha. Murde majdata. Boy. Salom alaykum wa alaykum assalom so'zi bacha. Xudo bashigir hamma kasa so'zi sheroy Alloh. Hame efira pabratski like shapakne. Salom alaykum, salom so'zi خوبی aka. Kal sax zebida. Os. Shavka sax zebida. Gavne sazorama. Salom alaykum dar Ramazon chi. Hol dori hamma tenja. Wa alaykum bar salom. Xudo bashigir hamma خوب baroy hamis xonat brad like. Gap to nadarom. Kasi like azer mekna. Отдельно респект бачо. Кама кафе чише? Кафе? Нашод кафе бачо оча. Майда ҳам чизои дурӯша фурӯхтаистанд. Бобокура чӣ намедонӣ. Худо ба шукр ҳама хуб. Чокад яка кола пур ҷамъ шуд. Мардуми фархурсо. Ва алейкум ба салом. Я бародар ҳамин рӯз 1000 сомон як савдогар ҳамин шаҳри Ҳисори магазинчӣ дод. Обши бародарҷон як бародар дига $100 ай Тоҷикистон дод. Як акай дига 8000 сомон дод. 70000 рубл дига бародаро шумо ҷамъ кардем. 70000 рубл. 10000 сомон шад. Да наомаде. О аброрем иншааллоҳ мерем. Салом алейкум акакумо. Зинда боша ака ба пеш. Зинда бошем бачаҳо. Чая дастгирӣ накардем. Пабратски мо ҳамуди ада оброрем.
نه کل اکازه بی رسیه داری بیا اکا قوت مردم موجودی خدا چیکاره پانسیتی در کجا آب میگذارن در یک دیگه برادر جانو 7-8 سال شد آب میخوردنیشون مقصد خریده بوده انا میخواهن که در همونجا آب بروریم اگر کدامی که میگه دبرتیم شرینن هم ویدیوی دوره کدامی که سامشا گذارونده نمیتونه شرینن اقلام падилица кунед то дигар бародаро ҳам видеоро бубина 50-60 ҳазор просмотр зиёд гирифт 70 000 рубл ҷамъ шуда шерина ҳамин тоҷикистон қавм пула бародаро ҳамин ҷабдагиҳо 2-3 нафар додак я бародар дига айпитен 1,5 метр шланг рӯи кадиста бародаро бениҳоят зайнитем ягон фикри безеб накунен кадоми дастгирӣ када метавона шерина будурен видеоро тамошо кунен просто падилица кунен ҳамин ҳолат ақаллан дастгирӣ кунен шерина кадоме ки бачаи очаи по-братски будурен ҳам видеоро дастгирӣ кунен кадоме метавона ёрдам кунен ҳамҷа да об бурорем иншаллоҳ пага бояд биён установка кунам брат ҳамин эфирда бугу самардини фархорӣ зинда бошӣ бародарҷон иншаллоҳ оликора бигирем кӯмак мекунем бародаро кадоме ки медона ҳамин корора бо дазен ҳамин раванд ин ҳамин 216 нафар тамошо кардисте любой ҷора пурсе оу чихе қиндай ва чанд сумай нархеш мо иншаллоҳ ин кора сар кардем имрӯз залогша додем как говорят аванс 10 000 сомон пешакӣ гирифт бародарҷоно иншаллоҳ кора сар мекунам ака дар кадом кадембро кадоме ки ёрдам кард кадоме ки бародар моро ҳисоб кард иншааллоҳ дуо гӯем худоҷон боз дуо мекунем ки умри дарози фарзандотонро бинем бародарҷоно кадоме ки метавона ёрдам карда моро дастгирӣ кунем ва дар онҷо об бурорем кадоме ки наметавона бародарҷоно просто ҳам видеои по-братски падилица кунен ақаллан салом бародарҷон силат бугӯя ёрдам ай ҳама блогеро эҳтиромона хоҳиш мекунем ҳамин охирон видеое ки дар бораи ҳамин об кадагем аморо ақаллан савоб шитозанем по-братски то дигар бародаронам бибинам ҳамҷа да мо об бурорем ҳамат ба фикрам ҳама бинем хирсан меша як бор хубӣ кунем ягон гап надорам салом алайкум ака салом алайкум ва алайкум ассалом братҷон салом алайкум ака сози хубе шукронаи аллоҳ бародарҷон кадоми лайка зер накарда лайка зер кунед то дигар бародаронам бибинам салом алайкум ака сози хубе салом аз кулоб зинда бошем бародарои кулоб салом лайк занен мардум ҳама кас салом ай рӯдаки зинда бошӣ брат ва алайкум салом бародарҷонам салом алайкум сози бародар салом алайкум радноҷон ва алайкум ассалом ага синат худо биё ягу акай маро нахонди ай худо чӣ боша брат салом ай питер ва алайкум ассалом зинда бошем бародарое ки дар питер айни ҳол ҳузур дорем салом аз ҳисор шери нари ҳисор зинда бошӣ бародарҷон салом алайкум ага тв брат ба хотири ҳамин
ака як дастгириш кинен шеройнар гарани дастгиритон систа кадоме ки меге дабартам бовар мекунӣ намекунӣ ами як бародари хайрхомон 8000 сомон $100 600 сомони дига дар ҳами тоҷикистон кӯмак кард як бародар дига 1000 сомон дар ҳами дили тоҷикистон бародарои муҳоҷир 70000 рубл баи пул об роварда намеша шеройнар ҳақиқатшам ҳақи чизе ки аста реально гап задистам ягон чизи хали паноҳӣ надорум ана кӯшиш кине шеройнар то ҳами ида амуҷа да ова бурорем хитон видеоша мебинен шеройнар салом аз шаҳри санкт петербург ва алайкум ассалом ака дастгирид мекунем иншаллоҳ ҳамаш мешавад хай бинен шеройнар кора сар кардагем ана бо видеош ба наздикӣ мебуроя иншаллоҳ ай ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунем кадомит ки наметонед самтона гузаронда просто поделиться кунед дар имо дар ватсап дар телеграмтон ака бо пранк мекунем не иншаллоҳ и пранк ҳамата хирсан мекуна ова мебинен иншаллоҳ як деҳада об ровардан бародаро бениҳоят савобай иншаллоҳ ҳама да савобаш мерасад морам питер даем акаҷон ба худо одам бишо ким хайри хуб мекунӣ худат ай кӯйбеш худам ай кӯйбеш зинда бошӣ бародари кӯйбешӣ салом алейкум ака чанд қашум дар кора бародарҷоно чанд қай ки метонен я по-братски максимально дастгирӣ кунен мо да обшиш 100 ами рисиша ҳисоб кунем 70000 рубл навози ман мегум бародарҷоно чанд сум пул ҷамъ шудага обши хитон бубинем 70 зарби 150 10500 сомон россия ҷамъ шуда шеруи аллоҳ айдири ҳами тоҷикистон 8000 сомони пули 1000 метр шланг я бародар дод лайкагир шерина салом алейкум гапто надорум кадоме ки лайка зер кард отдельно респект ба чойуча дар куҷои дар хона бародарҷон мо ҳозир шуморо тамошо кардем хеле хурсанд шудем акаҷон зинда бошем кадоме видеои моро тамошо мекунад беҳтарин видеоро дорем фикр мекунам то ба ҳол ягон блогери хали видео буровардагӣ набуд қариб 200 нафар дар эфирем биёен я билети бигирем да рубли кор буд мешавад шеруи аллоҳ бовар кунед накунед 227 нафар агар мара дастгирӣ кунед медонен то идамо ова ҳатман мебурорем мебинен дар як деҳа зиёдаи 40 хоҷага ов надора бихӯрам акаҷон мо иншааллоҳ бием москва мебинем бо хутон чуба намегирем бародаро ки кор мепурсен мегем надорем хафа нашавен дар ҳақиқат кор надорем кадоме кор дора дар ватсапи мо партоя +7 929 614 40 ватсапай бародарҷонон кори хуб мешавад шеройнар максимально ҳам видеода лайк монед то дигар бародаронам бубина мора дастгирӣ бикунен шеройнар то ки ҳамҷада об бурорем бо ҳамат хирсан мешем то ида агар об бурорем як чи пурсим аз шумо майлиш пурсем акаҷон шумо якҷо акаҷон шумо мо аз шаҳри ҳишор бародарҷон лайки чоркӯ зинда бошен шерои нари чоркӯ кияки ҷоя подписчико бинем иншааллоҳ
میریم همون طرفو. کل برادر سلامتی ها چخیلن خدا باشگی شکر خدا کردیم. سلام علیکم و علیکم السلام. آرش تجی ما یک بازی بلد دارم، یک ماشین زدم 10,000 سامان دستگیری میکنم. ماشاءالله باشن خالی شیروی نره 5-6 کس اقلا 10,000 دستگیری کنن دیگه. یگان چی در کار نیست در شیروی نره. نه خطان میبینین که ویدیو در که هم چند سوم گفتگی نرخ خود کجور چند سوم رفتگی پلوس 7 925 521 41 22 номерои Сбербанк онлайн кадомида дар кор боша зарани медуроя тамошо мекуна. фитри рӯзатона метонен бародаро гузаронен то ки мо дар ҳамҷоя об рорем. ассалому алайкум. лайк да аз Нуробод зинда бошен. шерои нари Нуробод мо 20 метонем дастгирид кунем. воря ватсап маина гуфтестам плюс 7 929 614 4 салом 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 алейкум ассалом. салом акай номи бачаҳои Нуробод зинда бошен. шерои нари Нуробод 224 нафарем. ҳамамон агар ҳам видеоро по-братски поделиться кунем иншоалло 400-500 нафар ҷамъ мешава. по-братски як бор ақаллан мара дастгирӣ кунем. шерои нар 220 нафарем по-братски дастгирӣ кунем. Сорбон ТВ салом алейкум бачаҳо. сообщество занен поделиться кунед дар WhatsApp дар имо то дигар бародаро ҳам видеоро бибина. кадоме ки метавонад дастгирӣ кунен мо ҳамҷа даво бурорем. кӯшиш кардестем то якума то рӯзи ида аввалаш худованд мо сар кунем кора нишон метиҳем то на видеоша кадоме жда дора бесаброна ждат кунем видеора мебурорем иншоалло. фархор ба пеш. як лайк ай шарора зинда бош. шери нари шарора дар куҷо буро мебуроя иншоалло. шерои нар иншоалло кора сар кардем мебинен. хитон нами пага бояд биёрам аппаратура установка кунам айраи дур суратович. бале шогирд эфир дуромада бошем. механди то бакадам худо гиря кунем. якас мега карта да экран монед. ҳозир шерои нар як лайк ҳазер кунем то дигар бародаронам бидуроя бибина поделиться кунем дар имо. по-братски ай ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунам. фикр мекунам чӣ коро дар аз худ намекунем. ҳозир як гиф 10,000 одам медуроя чим чӣ кор месан любой кас медуроя дастгирӣ мекунен. ҳамуро як бор дастгирӣ кунен як деҳаро обод кунен. фикр мекунем беҳтарин кор мешава. чокад якай колам бародарон аз шумоам як подписатсия эфир кушода подписатсия эфир кушода шавад. илтимос дӯстон зинда бошен. шерои на 230 нафар гапто надорум. просто набуроен шерои на то дигар бародароям будуроян. салом аз Красная. зинда бошен шерои аллоҳ. ина номерои дар рӯи экран закрепит карда мемонем. кадоме мехоҳаст ҳами хича гузара шерои на по-братски дастгирӣ кунен. карта дар экран уна мондагием шери аллоҳ бародара 200 нафар 1000 рубли партем кори ака буд мешава. шерои нар қариб 600,000 400,000 рубл дар кора
150 ҳисоб кардем 60,000 сомон, аммо ака гуфт мебурорум 100% гарантия кати мебиёрум. Метим видео шаста иншааллоҳ мебинин. Чӣ хеле ки видео сухан кардагим ки ҳар як коре ки меша факта дарериш кати иншааллоҳ ба факта дарериш хитон мебинем. Мо метонем коди карта +7 925 521 41 22 бародарҷон картамона ҳамон мошин тафрӯш худат будиш ка ва аллоҳ қасам кадом шери наре ҳастай на мошин хара биёра 100,000 парта мошин магира ба ҷону дил ҳамон мошин охи баям саволои беақлӣ коля брат чӣ кор боша. Шерои нар дар як деҳа об гузарондастем. ҳамин мисол як-ду бародармон дастгирӣ кард. Ду бародар дига аз гуфтан хайр нагӯен, хайр шурӯъ кардан. Як бародар дига Москва шланг рӯй кардиста. Кадоми бочкаи 10 ё 20 тонага дора. Эҳтиромона хоҳиш мекунем агар моро ёрдам карда тона падаркаш кунед. Ёки ягон сумуш метем пул ҷамъ шавад. аллоҳ сафи шумо барои шермардора зиёд. Иншааллоҳ далели Имомалӣ ваъда кардагия ки бояд бо мо вохӯра. ана қатиш мақсад эфир кунем. Салом алайкум. Шери нар мо дар ободӣ тайёрем. Хай мебинем шерои нар 269 нафар. Машааллоҳ набуроен шерои нар то дигар бародароям бидуроян бибинан эфир моро. Як чӣ пурсим аз шумо ака. Пирс Саид брат пирс. Салом алайкум ака кола. номери шумо чӣ хел ёвем. Шогирд номерои WhatsApp-а навишта рӯи ки кадоми бародарҷоно занг мезана успед намекунен. Мара правил нафаҳмен. 1000 бор мегум бо занг мезанен. Голос рӯй кунен иншааллоҳ ма ответша метим шумо да. Иншааллоҳ умедворем сухани маро дар замин намонед дӯстон. аз узр мешавад мо ҳам шуморо дастгирӣ менамоем иншааллоҳ. салом алайкум моҳи бузурги моҳи шарифи рамазон катиака. брат забрата зинда бош шери аллоҳ. моҳи бузург да ҳаматон муборак. фикр мекунем дар ин хайри ҷория ҳамат кӯшиш мекунем ки иншааллоҳ дастгирӣ кунем. якумин хоҳиши мо ки то ҳамин ида агар успед кунем беҳтарин кор мешавад. номер телефона чӣ хеле муҳим. кадоми савол дора ба голос рӯй кунад иншааллоҳ ответша метем. +7 925 521 41 22 номерои Сбербанк навар гирин сохранить кунед шерои нар. моро дар Москва 400,000 кидат чокунем. WhatsApp да Саиҷон уна +7 929 614 4 номерои WhatsApp ма кор надорем. не надорум кор. салом боши барои кори хайрат иншааллоҳ. шерои нар кадоми киса ҳамшо гузаронда метавона по-братски гузарона то ҳамҷа дамо ободӣ кунем ба хотири ободӣ. ассалому алайкум бародар моҳи шарифи рамазон муборак. ба шумоям муборак. 260 нафар шерои нар набуроин по-братски 100,000 бо кидат хӯрдем ака. шерои нар марам фикр макунен яхидам то хана метавонам ҳамин кора кардам. ҳози дани момент дар Тоҷикистонам брат. барои бародарое ки бисёр занг мезанем успед намекунем бахшиши зиёд. ҳози айни ҳол мо дар Тоҷикистон ҳузур дорем шерои нар. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу акай. помонони рамазон муборак. ва шумоям брат кати санат бро бой санат худаш будеш мена ома санат худаш метавона гап зана. WhatsApp-и мая дора. та айном вай чӣ хел гап мезанем. бошида шинохти братишка. конечно акаҷон зинда боши шери на акай кора чӣ хелем.
خدا با شکر میشوند. صبر کنه برادر، بهتر الله نگهبان باشد انشاءالله. خدا خواهد افیمانم شدم اسنیته شدم. واتساپ боя бор дига шеринар ватсап ҳам мегум пабратски эфира падили такне шеринар лайкото назар кине то дига бародаро бубина ина номерои картамона закрепит кардагем кори амри хайра иншааллоҳ. чӣ моменте ки чанд соли ки ҷои дар асбоб мекунем дар ришкати иншааллоҳ айшумо ҳамиқа хоҳиш мекунем ки моро то ҳами ида агар дастгирӣ кунем обрурем иншааллоҳ беҳтарин мешавад. ака сози хуби ака рис салом. тоҷикам бародарҷон ранги ту дастройка кор карда будам, азоби сахт кашида будам, то ба ҳол намехоҳам ки бародари ман ҳамон азобҳоро бикашад. бисёр мона айби худ монае ки азоб мекашем шеринар слишком бад уважат мекунем соҳиби хонаро якум очирад хали шидан дар кор неста шеринар. умур ай майдакимон ёд метиҳанд мақсад ахил кална ҳурмат ки хелхе беҳтарин кора ҳурмат мекунӣ яки як хеле дия поступкое мекунӣ ки ба фикрам падартон ҳам хеле ҳурмат намекунӣ. кати снад бой бро рост мега худаш мекуна охи снад худаш телефони мая дора ватсап ма метавона занг зана гӯя ки бародар навхали пешниҳодай навхали гапа навхали кора ҳам хеле неста шерина. ба худо қасам яре реперистора пада намехоҳам я реперист я батл матл мекунам фақат абед мекунам бовар мекунем абед медура як ҷо абед мекунам 20,000 нахоҳ мо ҳами 200 чанд нафарем агар мо 1000 рубли партоем 200,000 обши мо да 400,000 рубли дар кора то ки мо ҳамҷада обрурем 60,000 сомон. خیلی کار خیر جوش خدا پر میکنم انشاءالله. در کافه روستیگا در جانو 2000 یا خالدین کدین اصلا فروختم سهم خودم را گذاشتم گویم میشه در جانو 1,500 سومون شد حاضر از داخل سهم خودم گذاشتم را سوزی که خدا باشگر برادر جان فضلای چی دار гапҳои лишни мон бизана бародарҷон бугу чизе ки лишни мехоҳӣ бугу шерина чӣ хеле ки меган хубӣ карда наметавонӣ баъди чӣ дар кора браҷон вапасум ҷамъ шудам 70,000 рубл шерина обши 400,000 дар кора не ба худо хоб боварам кунӣ хона олам плеоб ҷамъ нашуда не бародар гуфтестам куранги кинои сериал ше ман фикр кардам ки дар як рӯзе ки мо агар ҳамҷа ободӣ кунем як рӯз дар ҷамъ мешава ҳеҷ ки ҷамъ накард шерина. кадом бародаре ки буд 1000 рубл буд 100 рубл 50 рубл 40 рубл худоҷон хайри кадагита бародар ба даргоҳат қабул гардона ашмоям миннатдорем. кадоме ки метавона бародарҷоно дастгирӣ куна қариб 400,000 рубл дар кора тоҷико ба хубӣ ранестан тамом мусулмона. бисмиллоҳи раҳмони раҳим шероинар як корои ғаш дамерен 30-40,000 аз худ мекунен як корда 30-40 рубл да дилтона меша ай бай 30-40 рубл даже сир карда биёем лекин дили шумо намешава. бо ҳам бачаҳое ки дастройкаям ба худо ҳавоё ҳамра мепартоям. ман худам боварии комил дорам. ман худам кор кардагим дастройка медонам чӣ хеле азобоя ай блогеро ҳамиқа хоҳиш мекунам пабратски ҳами ақаллан савоб ситозанен ҳами фирма ёки ҳамо охирон видеоя ки бигӯен дастгирӣ кунанд ёки кадоме дили гурда дорем ина биен мерен сиёнка мекунем дар ҳақиқат бибинем ки мақсад чӣ хел мардум азоб кашидеста дар як хона 2-3 тандивали тақарем чӣ ба мо ина дастгирӣ кардем чӣ хеле ки шумо сухан мекардем мерафтем то 400-500 ҳазори мардума гирифта додем
дар нами охирон моҳо видеош ҳастай будурен тамошо кинен бародарҷоно. нахо видеои мо 400-500 ҳазор просмотр гирифтаи халос 2-3 миллион ба камиш бояд просмотр гира видеои мо. ба мегӯянд dabартем дастгирӣ кинен. чӣ хел дастгирӣ кинем ки моро вообще дастгирӣ намекунед шумо? як нафар ки ҷоя 138 ҳазор одамем дар ҳамин канали ма бисмиллоҳирраҳмонирраҳим ягон кор кардагӣ нестам. ягон хали мегӯянд бот мотиш ҳамаш худаш ба хитом ва фикрам подписатсия кардагиен. шерина як дастгирӣ аз шумо чия ки агар ҳамҷода мо обуронем видеоша пешкаш шумо кинем. рӯзи ид ҳамон видеора кайф карда тамошо кинем. ҳозир бачаҳо савоба иншааллоҳ хитон мебини бародар ту хайр ки ту чӣ дилнияти баде дорӣ бадии ту дар худат братан. манам иншоаллоҳ фарзанди одаму манам чанд видеода чанд роликода мақсад сарф кардагим хайри хидмат гузоштагим. мақсад манам ягон ҷода ягон гапи лишни задагӣ нестам. ҷоеш ки буд 40 рубл буд, ҷоеш ки буд 100 рубл, ҷоеш ки буд 1000 рубл. моам сами худмона гузарондагим. достаточно одамое ки хичон ҳастанд медонанд ки мақсад мо самона гузарондагим. шероинан мегӯян катитем дабартем бисмиллоҳирраҳмонирраҳим дабар бошен. агар ман ҷо ягон гапи лишни дурӯғ фурӯғ мехоҳам ҷо ҳамун диёрда ёрдам кунам оброрум. мақсад ҳичи намегӯям ки ҳамун дастгирӣ ҳам фалон канал кати дастгирӣ ҳам муҳоҷиро кати шуда буд. ҳамиш барои ман баса. ҳама медонам мақсад ки ина ман худам ай кистаи падарам накардистам. мақсад ай дастгирӣ бародару кати мақсад сами хидмам гузарондам ҳамчун як ташкилотчӣ. нахо 138 ҳазор обуначӣ дошта бошам мақсад як деҳаро обод карда натонам. хаяка хобинар зинда бош шерина хоби хуш. шероинар хоҳем ки кидат нашавен якум очират гуфтанем ки ҳушёр шавен. чӣ дагаворе карден айби хитон ай ки вақте ки мега 10 рӯз пас аванс метиҳем наметиҳи аванстона бо кор кардан мегирен. ох чӣ хел ту кор мекунӣ дар чӣ ки вай ту да гуфта буд ки 10 рӯз пас аванс метиҳем. икаоҷи маъруфа багӯям дастгирӣ кунам. бародарҷонам фикр мекунам 70-80 ҳазор одам дид. одаме ки хоҳад ки дастгирӣ кардан ӯ худаш дастгирӣ мекунад по-любому. кадоме ки мақсад чиста холиса лиллоҳ хайр кардан мехоҳад. кола брат аҳамият натаҳед чопрособи шумо ҳарчи навиштам. не иншааллоҳ ма аҳамият наметим шерина. маям гуфтаистам ки барои хонаи худам да накардистам. мақсад ки чиста худам бихӯрам ёки бачаи ман онҷо дод. диққат салом ака ҳамин хуб метавонем ки точно ай муҳоҷиро талаб дори касе метавонад айрои дил муттаҳам накун мардума. ёаллоҳ шеринар матала чӣ муттаҳам кардам? ман гуфтам кадоме ки метавонен по-братски максимально бигирен дастгирӣ кунен. кадоме ки наметавонен чиста видеора поделиться кунен. ин ягон ҷои муттаҳамкуниш неста ба фикрам. чӣ гапа яка дар як деҳа обр овардистем шерина. ай кисаи худат ту чӣ хел ҳамин рамазон номи ҳамун чиз исқоти та мегирӣ паҳад на эмон дорӣ ту ба фикрам на худо дорӣ. паданак чӣ хел инсони ту оменбари айкистаи худат кунӣ. ма барои чӣ айкистаи худам кунам? охина як савол додам. ман чӣ кораем ки айкистаи худам кунам? бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. ин ҳамин ту ягон вақт ба мақсадат намерасӣ одами бади бад мемонӣ. мега айкистаи барои чӣ ман айкистаи худам кунам? ман ям ранги ту як муҳоҷир як дилам сӯхт дар ҳамун қишлоқ гузаштам ҳамта тоба ин ҳам фикри ақидаи хомам дар ҳамин тоҷикои моя фақат ягон давлат узбек дам хали фикри ақида неста тоба кардам худо.
وای برای خالی میکنه برای اکستای خودت که و من رنگ تیا موجود یا مهنت کن میرم از او بیشتر گمه کشم میرم قطعی هر یاد تایوای جنجال میکنم ایروی نمیتو بول بیساو چیدا اینا روز ما ترا دستگیری که میگم تو دستگیری نمیکنی یگون تا دستگیری نکردست همین 10% هم برادرایی که بلیس کمه دونن همو با فکرم همو هم با فکرم دستروی کو کنم این مردم نخود در همین یک سوداگر همین دری بزرگ همین ایشورا 1000 سومون بسم الله الرحمن الرحیم همین روز پدر کرد برای همون او دبرو وردن اکا گفت چیستا دوست گیر خدا جون خوک اگه ریزار گرده بچه اوچا چیستا گفت خیلی ما برای هم برادر گفت من اونجا را میدونم مقصد آدمو ایشور میدونن فکر میکنم بسیار شولی ویدیوی مو را ندیدم کدام میتونه همیشه همه خیچه برادر همجا دگذارونه سوداگر یا چیه بسم الله الرحمن الرحیم با نزدیکی ویدیوش میبره بو میبینیم چی من نمیخوایم حقا جواب تایید ندارم وقتی همه نوشی یک گم میشید با اون کار هست چی کاره برادر جون گیرن در واتساپ پارتوین بعد گفتنیم که کدامی کار میرین کیدن میشین با ایمونا بینین نخی یا برای یک جوکو روی کنیم زنگ زده اکا پلا نمیته اوخه ما یا برادر دیگه هم جنبیست که کاره ما هم او جنو میره گرفتیم تا دادیم این ای خالی کارو میشه برای هوایمون نمیخوایم بسیار با بلوگر رو حقارت میکنه ای خالی شده او خالی شده اوخه این هم خالی کارو میشه و بعد دلی آدم اون کار خنک میشه برای همه هیچی نمیشه کل تاجیک اوخه نمیتونی اردام کردم خواب کن دیگر رو سنگ نزن اکای کل حسابو توایلو نکن تشکر زیاد برادر جونون از هم دلی توجی که میگم توجی دارم یکون چوی خالی یک دیگر نیست یک دیگر فهمیده سیستم گاره نی خالی دروژ نه نمیدونیم چی اصلا و دروژ نه یکون آدم داریم در مسکو سعید نه برادر در مسکو یکون آدم ندارم کدام یعنی ما گپ میزنه ای اوزه دروغه ایرا باور نکنیم خلاصه سلام علیکم سلام علیکم اکای کلا یا ای من بچه فایزو بود زنده باشه شروع نری فایزو بود خوب که گیرین زرگرم کاره هست چی کاره نمرو تنهایش کدامی دا در کنه مقصد میگیرم خواهش باشه ای همه احترامونه خواهش کردیم همین ویدیو را کدامی که لایک نمونده بروین لایک گذارین نمجا روی کارتا دا زاگ ریپیت کردگیم پلوس 7925 521 номерои картама пабратски моро дастгирӣ кунед мо ҳамҷа то рӯзи ида ов бурорем барои сумки дад кардам бародар 10 бор шуд мегӯем ватсап монда голос рӯи ки дар куҷо 400,000 кидат кардан ё 4 миллионат кидат кардан дар куҷо чӣ хел кидатат кардан чӣ факти дарер дорӣ бародарҷон чӣ коре ки мекунӣ факти дарерш кати видео кун иншааллоҳ дастгирӣ мекунем خدا قوتی هات شما دا کجان با پیش برادر جانو میفهمم ای سببه که با فکر مال اولیکوتو نگرفتگی نیستین بسیار نوشتین در واتساپ اکا انشالله سهم خدمو میگذارونه گپ تو ندارم شروع میندارم السلام علیکم مرتیرو روسکیلی یا تاجیک برا و علیکم السلام شیرخان چی گفتشتی با مقصد معلوم میتونه نفهمیدم پناهت بختم که واتساپ تون نومراتون اگه برادر افغانی میخواه یردم کنه چی شد نه واتساپ مون پلوس 7929 614 4 تا 0 نوای نمره واتساپ مونه کدامی که میتونه واتساپ دا پابراتسکی ماکسیمال نینم چکوتونه پارتین 1000 سومه 500 سومه دست همه کنه اگر انشالله عبود میشه همه باوری دارم بسیار نمیکنه خطون میدونه نخی بعد بسیار ای سبب تولی نداشتن تونت ای سبب تولی خیلی قینده در غریبی خودم بدم میدونم چرا نه که فکر میکنم یا پاچکا سیگارت 150 روبلی ادرنالین
ҳар ятад мехӯрен. Я рӯзи адреналин нахӯрдӣ брат, 150 рубл хайр кардӣ, мақсад дастгирӣ кардӣ. Ҳама ин кора намекуна бародаро. Шумо фикр мекунед миллион миллиард ҷамъ меша, ягон 20 миллион рамонидам 30-40 рубл. Агар ҳама куна меша, не ки намекуна ҳама. бародари азиз кола зинда боша ҳамеша. номардори миллат. Иншаалло ай пеш видеои грандиозни бада якмин блогере ки дар ҳайрат мекунам. Иншаалло айдуми муҳоҷиро аввалаш худованд калон гап намезанем. Фикр мекунем кори хуб ягон вақт иншаалло ягон чизи нохушӣ намеёрад, агар роҳ набоши дар роҳ. Ака номерои WhatsApp +7 929 614 4 номерои WhatsApp. Ҳам видео айсараш тамошо кунӣ. Номерои WhatsApp монам гуфтагем, номерои карта монам +7 929 614 4 WhatsApp +7 925 521 41 22 номерои Сбербанк. Салом алейкум ака созитанҷи. Салом алейкум норак. Бабрасона. Тимос. саломи мардуми норак ба асрори Мерседес. Зинда боши асрори Мерседес. ягон кличка безеб набоша ки ба ахораша мумкина. Ака кола салом алейкум. Ман блогер дастам чи омад дастгирӣ мекунам. Зинда боши. На просто бигирен эфира по-братски максимальный лайк пайкото насапем поделиться кунен, сообщество занем барои блогеро дахл дора. Ҳамаи блогеро дора. муроҷиати ма ба ҳамаи блогеро максимально сообщество занен. ҳам видеои мара ки 300-400 ҳазор одам бибина. Я рубли партия мешавад 400 ҳазор. Не ки ҳеч канаме партия шерона. шумо хиёл мекунед болои экран бинавис намедонам. шогирда ховш бурд ва фикр кунам. ай қандата зан. Чӣ гап? Як деҳада об ровардистем бародарҷон. салом алейкум. ассалом. салом алейкум. ва алейкум ассалом. салом ака сози хубе. шукри алло меша бародарҷон. худо ба шукр гаштем ба дуои шумо. черо на кадоме ки метонен ягон ҷои хайри маҷбурӣ нест. шерона кадоме метонен максимални мара дастгирӣ кунен. ман онҷа да оброрум овод кунам. онҷа ина ключа партен то сабр навиш номерои мая +7 925 521 41 22 номерои Сбербанк онлайн. бале дар онҷо зиндаӣ мекунам. ака Москва биё бисёр просмотр бисёр мешавад. иншаалло шерона ҳаме оброре мерем ба дигар чӣ дар кор мешавад. оброре дигар ягон чӣ дар кор нест. кадоме метавонад бочка ёрдам куна ё шланг. салом алейк бародар. ма наодир омадам бародар. чӣ гапа? дар як қишлоқ об ровардистем шерона. як акамон дар шаҳри Питер худо умрша дуруст кунад дар як завод кор мекарда. 1500 метр гуфт бародар шлангдроӣ мекунам. худоҷон умрша дуруст кунад. шеронари навхалик мешаку сарҷамона навай мега ака бисёрш дар кор нест. ҳам шланго хит кинен ки намиха мисол мо сабаб шудем. ҳам мардак ҳами шланго мега бисёрш ака дар кор нест. намиха мисол ҳава мепартем мера мега
Нав пачка да я завод кор мекарда. Мекунем ёрдам насиб. Салом аз нем бачаҳои кадочӣ. Зинда бошем бачаҳои кадочӣ. Коля Ромиз аго мебурам акати баводора. Ака шаби хуш мода. Зинда боши Саид ака. Созитин чӣ таълимоши дорем. Тойота японская кумайда видеош ҳастай сообщества ютубда дурем бибинед. Ҳастай видеош. Ака сторис чанд сомона. WhatsApp даширина кор ҳаста. WhatsApp +7 929 614 4 кадоми чӣ саволе дора WhatsApp да голос просто рой кунен, ответ ча мегирем. ҳозир Тоҷикистонда бале бародарҷон. Ака мо бо шумоем. Бо шумоем меги шеринар бо мо бошӣ. Худованд зинда бошӣ. Дастгиритон набинем бародарҷонам. ҳоле иншаалло фикр мекунам мардум ними моҳаи сумна дора чӣ халие ки ха иншаалло меша кора сар кунем ку бародаро я бибинанд. номеро тайсар гавза мепартам. халқда +7 925 521 41 22. Ака кола видео дар бораи ҳамин конкурскунон дар ин сайтҳои дада. Халқи камбағал хурдам. Халқи камбағала бисёраш айби хича бародарҷон. Ина кори хуби да ягон тиш дили гурда намекунад дастгирӣ кунам. Ина номерои Сбербанки моя бародарҷоно. +7 925 521 41 22. Кадоми ина метавонад ҳамша просто гузора. Кадоми наметавона будура ҳам видеои охирон партофтагии мо по-братски максимально поделиться кунем, то дига бародаро бубина. Нахо дар бозори Люблино, дар бозори Садовод шерои наре набуданд ки мо мақсад ёрдамои беҳтарин кардем шуно. Ақаллан ҳамо одамое ки мо худмон ёрдамшон кардем минат нашава, ҳамо мара дастгирӣ кунанд по-братски. ғарибо дар потон хор мезанад, колия мегӯянд дастгирӣ кунем. Шерои нар ҳазор раҳмат бародар барои гапет. На самом деле шерои нар чиста шумо ҳамин по-братски ақаллан надори сум майли ҳеҷ гап нест. То ҳам видео гир я поделиться ки то я бародаро да силкаша рой ки вай да якаш дигар рой кунад. 1 миллион одам ақаллан 1 рубли партия мешавад. 1 миллион тамоми ҷоя од мекунед. Нахо ба худо қасам 100 кас ки ҷояи салом ман бачаҳои ҳисор зинда бошен шерои нари ҳисор. Ҳамин рӯз як бародармон дар як магазин 1000 сомон хайр кард. Худованд 1000 миллион шавад. Брато по ҳама каса илтимос болоро бихонен як бор ҷавоб ден. Бароси Аллоҳ. Айсар метавонӣ ҳамро навистара? Ака ман 50 касба поделиться кардам. Хаём официал зинда боши шерина. Ту метавонӣ ҳамро по-братски метавонӣ сторис вай сообщества кунӣ. Инстаграм да ҳаста ягон бародаре ки дар ҳақиқат мехоҳад дастгирӣ кардан медура онҷо моро дастгирӣ мекунад. Я 138 нафарем шероина. Ҳамин 138 нафар ақаллан як 100 нафартон рӯй кунен да 100 кас дига бо мебинад шероина. Лекин намекунем, намедонам барои чӣ сабаб, чӣ хатое кардагем бародарҷоно гап занен. Иншаалло бисмиллаҳи раҳмони раҳим ислоҳш мекунем. Коля салом брат. Ва алейкум ассалом братҷон. Салом брат, гап неста чӣ гапаи ҷака. Дар як деҳа об ровардистем шерои нар таи 400,000 пул дар кора
70,000 рубл ҷамъ шуда, хай агар сомонӣ бародаро ҳамин рӯз 10,000 сомон як бародар додем, кора сар мекунад. Ага иншаллоҳ хитон бо видеоша мебинем. Широинар ягон фреб дурӯғ неста. Барои дурӯғ нах дурӯғ мегӯям, чӣ коро намекунем. Яки ростша мегем, бовар намекунем. Намедонам барои чӣ хеле ака худованд нигоҳбонтон бошад. бародарҷоно, кадоме метавона бачани зуруш, кадоме метавона. Бисёр бародарои бизнесмен ҳастанд, ки дар ҳақиқат метавонанд ёрдам кардан, ки дастгирӣ намекунанд. Намедонам ба кадом сабаб. Чӣ хел роиш кунем видеоро. Просто медуред ҳам таги падилица навиштага дар ютуб мегирид, дар вай ватсап дар имод падилица мекунед. Салому алейкум куллу. Бират. Ва алейкум ассалом. Салому алейкум акай Колятази. Салому алейкум Тинисози. Худоро шукр. Салому алейкум. Кожон. Савоби зура. Савоби зура шерои нар не ки дастгирӣ кунем, ки ҳамонҷара обод кунем. бовар кунед беҳтарин кор мешавад. Агар ҳама дастгирӣ кунад, бо чанд ҷои дигарам метавонем обод кунем. Яке савоби зура. Акай Колячиба шуд зарда. Хай худо зур ягон кас нест. Худовандам хелм кадай зард кадай мард кадай затон. дили гурдаи мардакира худованд додай ман. Кулака задам канал даро брат. +7 929 614 4 ватсапай метонен. Любой саволе дорем по-братски, гапи гандаи саволтон, хубай марҳамат голос рӯй кунен, иншааллоҳ ответша мегирем. барои бародарое ки гапҳои лишни мезанен, як бори дига мегӯям, шерои нар кори хуб кардан наметавонӣ, бадита нишонате. Тем более дар ин моҳи бузурги Рамазон ҳастай бародаре ки 100,000 фитри рӯзаша мегирад, мепарта мегӯяд инам чиста аз душӣ. охир и чиста холиса лиллоҳ мекунад. бигзор не ки ман боварӣ дорам, ки вай мардак ҳамун 100 миллион кардан метиҳаша худованд бо. ҳатто ҳамун ҷада мемонӣ ба ҳамун гапҳо. далери Имомалӣ кати видео накардем. иншааллоҳ мекунем бародарҷон. дӯстон силкаи мададро иншааллоҳ медурем. акай комошосози хубе. худоро шукр братҷон, мешарамад. гапто надорум бародарҷон. я агар по-братски падилица мекардем, имора то дига бародароям медиромадан медидам. Ака як савол, ду савол те брат. гап нест, метонистан ки тести нест. Зураев Садулло савол табите брат. ҷош да ответ метем наистода. салом ва алейкум ассалом. одам беҳтарин гап надорам шумода. саломат бошӣ бачаҳоча. окей, карта барои чӣ? ин карта барои шерои наре ки сами хиша гузарондан метавонад. мо дар як деҳа ов роварданем, мардум ов надорад бихӯрад, овшон харида мехоҳем дига мардум ов нахӯрад. на ҳамҷо то што мо ёрдами шумо катӣ мешавад, ёрдами мо катӣ бародарҷоно. ҳама каса ҳамун мардум бе ов харидан зиндагишон пеш мера мақсад. агар мо ҳамҷо ов бирорем ти савш задам. зинда бошӣ бачаҳоча. Россия каме Россия кадом мехоҳад ки мо зудтар бирем, ямара дастгирӣ кунем, ҳамҷара ов бирорем, иншааллоҳ мерем Россия. бо корои чандин бародароро пеш мебарем.
Как кулакулаш битема. Šta mardem ma bozی میکنه دا حق شما بای میده نیک مردم کم بغل دستگیری نمیکنه چی ده ایتانی همون بازینگرای که ماشین لطا مونده بیان فره بای همه همون بازینگرای همه دهچینه خواهش میکنه نمیشه همه شرونه شما مورا دستگیری کنه چه همه موجی رو کدومید میتونین شرونه پبراتسکی مورا دستگیری کنین ما همجا دیا و برونیم در حق شما هم دعا میکنیم انشاءالله براتو که دعا نیست همجا دستوی مورا بگیره بیتیا یختا نگاه کنیم برادر جانو ما یگان آدم نداریم کدام یعنی ما گم میزنم ما نمیدونیم وایدم شما خطان میدونیم ما دعا مردک یگان گر جوابگو نیستیم اینو ما بیشور دعا ما گب زده باور نکنین اورا لایک گیر گاب نیست برادر جان برادر همی سهر ما را حقارت کرده که های پشت تا اکا ویدیو کردیم تو دست دا بسم الله الرحمن الرحیم کدام ویدیوی که نه فکت داره نه دلیل داره ما با هم ویدیو باور نمیکنیم تو به حال یگون کسا فریب نکردیم شروع انشاءالله خطون ویدیوی همش اول بدروین ادسینید کنین با باوی خطون گذارین که ما تو چی درجه چی خیل برادرو را کمک کردیم باید کردیم برادر جان آوازی همین شما مکسیمال دستگیری کنین ما همجا داو بروریم زنده باشه که خداوند کارت بود کنه شرینه رئیسو انشاءالله همیشه فکر میکنیم همین سر کنیم خداوند اوش آسان میگردونه باور کنین 60,000 سومون در گور کردگیم ویدیوش هسته در کزت تستاش یگون سومون در کار نیست من 1,500 سومون سهم خدمت گذاشتم برادر جانو خطون بو میبینیم اکا خطا نگاه کنیم کمیوی برادر جانو ما هم رنگ شما یک بنده خدایم یگون گر چشم ترس ندارم شما هم میتونین سپاکوی نروین گوین پولی خطونه تری باید کنین نترسیده کدام همی گپم راست باشه لایک ازیر کنین دل گرده در کاره تمام را پولی خطا پراست است سخواه که گوی موزیک ما اینجا کار کردم تا دا یگون چیم یگون رابو موخی چیم چکارای ما داتا که ما بپل باید کار کنیم که تو خودت کی ما باید کدات کنیم این همی قگب رول بازی میکنه شروع ما این همی استریمیت که این همی گپا میرم میگم برای چی تو پولی همی را نمیتی یکم سوالی ما همی میشوه و خودش گوم میکنه خچه میگه خدا ما دایی چی گوم ما برای چی ندادستم آخه خودش حیران میشه میگه خیلی چند شما بیو ما قشمتیم قشبه میگیم نه قشهوزی همه شده مقصد یک گپا قپه شما یک واکی 1000 سم شمیتیم 69 6 سال پس شما قریب روزی میشین توبه کردن خدا کنی همون گپ یامورا شما نبارد اصلاو یختونا باید مونین شما کار کردگین شما گوین که 69 شده 1000 شبه میتی یا که 1000 شبه بخشم تا گوین بخون برا جون 100 چند نه 130 140 نفره همشه خونده نمیشه زبس فقط در کاره زبس فقط دلیل در کاره که بله زبسش در کاره فقط بوسه چی فقط دلیل دارین بهترین کار میشوه سربون کنیم انامی تو اوچیلی هم شناختم سلام علیکم شیرم پلوس 7 929 614 4 تا شیرینر واتساپ هر کس کاری خیره کرده نمیتونه اگر فایده های خیره میده میکنه برادر جانو با میگم که ما هم فکت دلیلش کتی ویدیوش همه برورم ختم بینین یکم ویدیو پستانوف کن نیست همه قرار خدا خواهش میکنیم که همجا آب روی بهترین کار میشه چوکا دیدی که در یک دهه آب رو وردستیم برادر جان افیر شهر دولت درآمده ممکن برا خیلی اگون گپ لیش نیزنی دلی بو افیر در کار نیستی برادر جان
бехафагӣ. Акамо дароихтем ай Воронеж. Зинда бошед шерои нари Воронеж ки ҷо шидем ҳамин мардуми Воронеж моро дастгирӣ кунад. Агар баса ки мо пеши ҳамон қадар мардум ба нангу ба номуси миллати тоҷик худмон ҳамонҷо зиндагӣ мекунанд, мо рафтем ҳамон 60 нафара халос кардем. зарди махоба пеш аҳамият нате брата. Коля акаҷон дар бораи блогеро машини конкурс гузарон сухан кун. Чӣ сухан кунам? Миллион бор сухан кардаги он конкурс ҳаромай. Мардум хичон мара зора мезананд ки ака конкурс ки ма дига намедонам чӣ гап гум қатъи мардуми худмо. На подписчико навистесанд ки ака конкурс ки ака конкурс ки. Ма як бор сухан кардагим ки ҳамон конкурсҳое ки мекунем аввалаш хитон айби хитон накунем. Демаш ки мекунем дига чӣ бо даъво мекунем. Бисёр бой додаги нава ки даъво кардастем. Барое ки кори хайр дар қуш нестем, худованд дур кардагиатона ҳамон чизо. Ба ҳамон роҳода мебаратона худованд. Агар кам кам кори хайр кунӣ, бо худованд нигаҳдорат мешавад. Ака мо ҳаминҷоем ака ҳама бачаҳо саломат мегӯям. Зинда бошем бародарои зиндон, адельна респект. Дар ҳамин моҳи бузург фақат раҳо мехоҳам ёбам. Чанд шерои наре ки дар ҳамон зиндонам. Яду бародаро занг зада буданд, қатшон ҳамсуҳбат шуда будем. Бениҳоят мақсад дастойни бародаро рафтагиам. Амон чӣ нависти брат конкурс ҳаромай? Ҳамон любой конкурсгар хичон мегӯям. Коля шер нар кай меои Россия. Россия ҳамон вақте меоем ки конкурса баш мекунем. Коля шер нар кай меои Россия. Дост ба номи Аллоҳ. Ма як гапҳое медонам то баканам худо.